носов Шах и представитель Республики Узбекистан Дилшод Буриев. О яктаки сафед Абдулло Рузиев раш. О яктаки сабз Шахбоз Саидабуроров. Шаҳр Навои тобеи марказ. акнун набарди Рӯзиев Абдулло паҳлавони рашти пироҳани сафед пӯшида бар муқобили Шаҳбозе ки ҳоло акнун чун муаррифӣ кардем зери чанголи Абдулло буд. Шаҳбоз Саидабуроров паҳлавони барои мардуми тоҷик ошно аст. 65 кило. Шаҳбоз Саидабуроров таҳти роҳбарии Рауф Ҳикматов машқварзӣ мекунад. ин паҳлавони пироҳани сабз пӯшида дар мактаби варзиши маҳорати олии варзиш. як вақт қадар вақти дорудароз ҳам набуд, бисёр ҳам давраи ҷилои Шаҳбоз буд. аммо ҳоло Шаҳбоз на он Шаҳбози пештара барои ин Гуштин мегирад. огоҳӣ барои Шаҳбоз. бояд Шаҳбоз дар муқобили чунин рақибони ки ӯ дар миқёси ҷаҳон Гуштин мегирад бояд озодона бошад. вале Шаҳбоз чун Шаҳбози пештара нест. Рауф Ҳикматов бисёр мураббии хуб аст. мураббии таҷрибадор аст. мураббиест ки бисёр ором табиат аст ва паҳлавонони номиро ҳам тарбия мекунад. махсусан лоиқзодаҳо. Сунатулло Лоиқзода яке аз дастпарвариҳо навакак аз мусобиқоти байналмилалӣ бо нишони биринҷӣ баргашта буд. нишони нуқра. бале бисёр мураббии кордон аст. вале Шаҳбоз шояд кам тамрин кунад вақтҳои охир. инӯ албатта мо сабабашро аз устод Рауф Ҳикматов ҳам пурсон мешавем. ин шогирде ки бисёр ҷило дошт, ҳоло партофторо мо аз ҷониби ӯна мебинем. Шаҳбоз Абдулло бошад. аз чанголи Шаҳбоз худро канор гирифт. ҳамчунин амин рақобати Фирдавс бо дар дидори аввали Шаҳбоз ҳам ҳамин шакли дурудароз буд. ҳоло Шаҳбоз бо ин Абдуллои рашти Гуштинро идома медиҳад. баъд аз амри довар аниқтараш Алибек Дилшодзода рақобатро истед гуфт. на ҳанӯз ҳам ҷӯшу хурӯши Гуштини милли тоҷикӣ дар авҷи рӯзи ҷашни ваҳдат ҳоло ҷило надодааст. мо Гуштинҳои пештараро намебинем. партофтҳои ҷолибро намебинем. танбеҳ шуд барои Шаҳбоз. на Гуштине ки бояд паҳлавонон бо як маҳорати мардонагӣ нишон диҳанд. анамо паҳлавоне бояд бошад. бояд партофтҳои ҷолиб бошад то мардуми сайёра роҳат барад аз тамошои Гуштини милли тоҷики Гуштингири. баъдан Гуштини мо рушд мекунаду
мардум аз тамошояш ҳаловат мебарад. Аммо 4 дақиқа, яъне зиёда аз 4 дақиқа гӯштин гирифтан ё 5-7 дақиқа, ин на маҳорати баланди гӯштини миллиро нишон медиҳад. аз чӣ бошад, ҳоло ҳамон авҷи шӯру шавқи гӯштини миллӣ барои мухлисон пешкаш намегардад. ором ҳастанд паҳлавонон, кам аст ҷаҳду талошҳояшон. бояд майдон пур аз шӯру шавқ бошад. баъзан ин гӯштин ҳоло ки бори аввал дар сатҳи байналмилалӣ баргузор мегардад, қоидаҳои худро дорад, вақт дорад. аксаран паҳлавонони мо ки 10-15 ҳудуди 20-30 дақиқа гӯштин мегирифтанд, дигар аз он даст кашанд. чун ин гӯштин нест ки ҳудуди 30-40 дақиқа гӯштин гирифтанд. вақт аст ва вақт маян месозад. ҳоло Шаҳбоз рӯ ба бохт дорад. Шаҳбоз рӯ ба бохт дорад бо як танбе. вақт ҳам кам боқӣ мондааст. мардум нигоҳ дорад то ин ки гӯштини хубро тамошо кунад. ҳоло имконияти зебо аст барои Шаҳбоз. огоҳӣ акнун танбеҳ мубаддал шуд барои Абдулло Рӯзиев. вақт ба анҷом расид. дар гелеми рақам 1 сабаби ане ки паҳлавони бале яктаки саст танбеҳ дорад, ғолибият насиби Рӯзиев. Абдулло Рӯзиев анаи Шаҳбозе ки мо ин қадар васф мекардем, ҳоло гӯштин нагирифт ва тарки майдон мекунад. Абдулло Рӯзиев бошад, ба давраҳои минбаъда меравад. аммо гӯштини Абдулло бо Шаҳбоз хеле заиф буд. Соид Афғонистон, Гуриев Дилшод Ӯзбекистон. Барамад. ҳолати такрор нишон медиҳад. ба қавли дигар бешарҳ аст чӣ гуна гӯштин гирифтан ин ду паҳлавони 65